Саиджафар Усмонзода вакили парлумон ва раиси пешини ҳизби демократи Тоҷикистон бо пешниҳоди Достиёни Кул ба ҳабс гирифта шуд. Хабаргузории давлати Ховар имрӯз бо нашри як хабарнома аз Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон иттилоъ дод ки Достиёни Кул ӯро барои ҳамкорӣ бо раҳбарони созмони мамнӯи Паймони Миллии Тоҷикистон, як гурӯҳи мухолифи ҳукумат дар хориҷ ва барои маслиҳати пешакӣ ҷиҳати ғасби ҳокимияти давлатӣ дар Тоҷикистон муттаҳам мекунад. Ба гуфтаи Юсуф Раҳмон, Саиджафар Усмонзода бо Шарофиддин Гадоев ҳамсӯҳбат шуда аз ӯ барои иҷрои ин ҳадафҳо ваъдаи кӯмаки молӣ гирифтааст. Дар хабар ҳамчунин омадааст ки Саиджафар Усмонзода барои содир намудани ин ҷиноят аз намояндаи яке аз давлатҳои хориҷӣ барои ҷалби шахсони бонуфуз ва ташкил кардани гирдиамойҳо $10 миллион амрикоӣ хоҳиш намудааст. Назари Саиджафар Усмонзода ва наздиконаш ба ин иттиҳом ҳанӯз дастрас нест ва низ токунун маълум нест ки ӯ бо вакили дифоъ таъмин шудааст ё не. аммо Шарофиддин Гадоев, муовини раиси Паймони Миллӣ, як созмони мухолифи ҳукумат ки номаш дар қазияи Саиджафар Усмонзода гирeh хӯрдааст, ҳама гуна суҳбатро бо ӯ дар бораи бозур гирифтани қудрат дар Тоҷикистон рад кард. ӯ рӯзи 14 июн дар суҳбат бо мо чунин гуфт. бо Саиджафар Усмонзода суҳбат доштем, аммо суҳбати мо дар мавриди ғасби ҳокимият табаддулот набуд. дар мавриди баъзе масоилҳое ки вобаста ба мухолифин буданд, вобаста ба рафторҳои мухолифин нисбати кормандони ҳукумат, нисбати шабакаҳои иҷтимоӣ ва баъзе гуфторҳо ва суҳбатҳо дар мавриди баъзе масъалаҳои ахлоқӣ буданд, на балки дар мавриди табаддулот буданд. Шарофиддин Гадоев боздошти Усмонзодаро ба сафари як генерали рус ба Душанбе ки дар баҳори имсол сурат гирифт пайванд дод. бубинед, масъалаи Саиджафар Усмонзода рабт дорад на ба ман, на ба Паймони Миллии Тоҷикистон, балки ба ҳаводиси моҳи март 22 марти соли ҷорӣ ки дар шаҳри Москав рух дод дар Крокус-Сити бармегардад ба ин. вақте як генерали ФСБ Россия ба Тоҷикистон сафар мекунад, ҳангоми сафараш бо Саиджафар Усмонзода вохӯрӣ анҷом медиҳад. дар рафти суҳбат ва дар рафти вохӯрӣ ба Саиджафар Усмонзода пешниҳод карда мешавад ки роҳбарияти ҳукумати навро ба уҳда гирад. яъне Русия дар Тоҷикистон ҳукумати навро мехост ташкил кунад, мехост табаддулот анҷом диҳад, чун Саиджафар Усмонзода яке аз наздикони Саимумин Ятимов аст ва Саиджафар Усмонзода аз ҷониби генерали рус пешниҳоди ташкили ҳукумати нав дар Тоҷикистон шудагиаст ва ин маълумотро Саиджафар Усмонзода ба ниҳодҳои дахлдор намерасонад. албатта Радиои Озодӣ феълан имкони санҷидани дурустии иддао дар бораи ҳамкориҳои Усмонзода бо мақомоти Русияро надорад. ҳамзамон Шарофиддин Гадоев ба муборизаҳои дохили низом ҳам таъкид мекунад. муноқишаи дохили низомӣ ҳам дар инҷа вуҷуд дорад. муноқишаи низомӣ дар дохили низом байни Кумитаи давлати амнияти миллӣ ва байни Шоҳрух Саидзода, байни прокурори генерали Юсуф Раҳмон. дар инҷа мехоҳанд ки аз тариқи Усмонзода ба Ятимов зарба зананд, чун Ятимов худои Усмонзода аст. ин буд назари Шарофиддин Гадоев, фаъоли мухолифон дар Аврупо ки номи ӯ дар робита ба ҳабси Усмонзода ёд шудааст. мо аз ҳуқуқшинос Шокирҷон Ҳакимов хоҳиш кардем вазъияти ба вуҷуд омада дар Маҷлиси намояндагон ва иттиҳоми эълоншуда нисбати вакили мардумиро шарҳ бидиҳад. он дараҷае ки ман тасаввурот дорам дар бораи гуфтору суҳбатош тариқи нашриёт ва воситаҳои дигари ахбори омма, Саиджафар камтар аз арзишҳои демократӣ вале бештар аз манфиатҳои ҳизби ҳоким ва шахсияти президент ва давлати Тоҷикистон ҳимоя мекард. ин муаммоҳое ки ҳозир ба вуҷуд омаданд боиси пайдошуди бисёр саволҳо шуд. аз ин хотир он далелҳое ки прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт хеле ҷиддӣ аст. меъёрҳои марбута иртибот дорад ки ба салоҳияти истисноӣ мақомоти амнияти Тоҷикистон рабт дорад. аз ин хотир интизор мешим
چند مرافعه‌ها گشادتر شود با حالی این آیا در شرایط تاجیکستان وکیل پیدا میکند یا وکیل دولتی با توصیه حکومت این حمایه میکند. اگر وکیل خالص و آزاد حمایه کند و جرأت داشته باشد البته کوشش میکند که از منفعت‌های سید جعفر عثمانوف دفاع کند. بینندگان عزیز، اگر شما نیز در این موضوع گفتنی دارید پس می توانید زیر همین برنامه نویسید.